дар деҳаи ба номи ҳасан қурбонов деҳоти тугараки ноҳияи восе бинои маркази саломатии замонавӣ мегардад. Сарпарасти сохтмон гурӯҳи татбиқи лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон назди вазорати молияи Тоҷикистон буда пудрачии сохтмон ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шоҳро 2016 мебошад. Корҳои сохтмонӣ дар самти таҷдиди бино бо ҷалби 2 нафар сокинон аз ноҳияи Фархор аввалҳои моҳи ноябр шурӯъ гардида то ин муддат сохтмончиён машғули корҳои таъмири дохили ҳуҷраҳо мебошанд. در حقیقت همین مرکز سلامتی تعمیر طلب بود. از سال 2010 تعمیر کردی نیست. رحمت به حکومت جمهوری تاجیکستان که همین سال تعمیر رفته ایستاده است. هم تیزا شبندی کردن در تیزا هم علیش ایواز کرده شده. با پول پتالوک همش اثر می شود. ما با 3200 آدم در دهه خدمترسان تیبی می‌رکنیم. ҳамин гуна иншоот дар деҳаи чорбоғ воқеъ дар деҳоти ба номи Мирзоалӣ Вайсов маркази саломатии деҳаи Чорбоғ аз ҷониби пудрачии сохтмон ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҷараён бо ҷалби 4 нафар сохтмончиён аз таъмири капиталӣ бароварда шудааст. айнасозии нами мақсад ин авайсора кардем на тана деволора ҳамаша даруну берун мақсад ҳама ҳамира мо мақсад ҳама ҳамира айнасозӣ кардем мақсад краска пол потолок монтаж айсарака кардем ҳама ина башни мақсад барои об дурунда умвални кондитсионер мақсад ҳама ин полу потолоке ки хеле дида истода мақсад ин дари треза ина мақсад ина кафело ина гирду атрофи мақсад ҳами амбулаторияра то ҳоҷатхона мақсад ҳама ҳамира мо азнавсозӣ кардем. ба ҳамин монанд дар ноҳияи восе то охири сол 33 марказҳои саломатӣ аз таъмири капиталӣ бароварда хоҳанд шуд. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.